дар ҷумҳурии Тоҷикистон бинобар сабаби хатари паҳн гардидани бемории сироятии COVID-19 ба истилоҳ коронавирус тамоми роҳҳои воридоту содироти мамлакат то як муддат баста шудаанд, ки ин метавонад ба сатҳи зиндагии шаҳрвандон халал ворид намояд. бо сабаби ҳамин бемории коронавирус ки тамоми дунёро фаро гирифтааст, ба хотире ки границаҳоро риз кардан, ба ҳамин хотир маҳсулот мевагӣ ҳама қимат шид. Ба хотири фикр мекунам ба хотири ҳамин границаҳоро риз кардан ба ҳамин хотир аст. баландшавии нархи маҳсулот дар тамоми бозорҳои кишвар аз ҷумла дар бозори марказии шаҳраки Ғарм баръало ба чашм мерасад ва баланд шудани нархи сабзавот маҳсулотҳои ниёзи мардум рӯз аз рӯз меафзоянд. имрӯз дар ноҳияи Рашт нархи картошка ба мо масалан мегирем аз деҳқоно 6.5 сум, дар болои ҳамин мемонем 50 дирам ё 1 сум масад бо мефурӯшем. дар баланд шудани нархи маҳсулот соҳибкорон худро гунаҳгор намедонанд. сабаби асосии инро дар вазъи имрӯзаи ҷаҳон меҳисобанд. чунон ки дидан намудем, дар бозори марказии шаҳраки Ғарм мардум кам ба назар мерасанд. сабаби асосии ин баланд шудани нархи маҳсулот мебошад. дар ҳақиқатан маълум аст ки агар нархи маҳсулот ҳамин хел рафтан гирад, нархи 1 кило картошка ба нархи тилло баробар мешавад. Содиқҷон Гадоев, Саид Амон Нашмиддин барои Rush News.